Алло, акай Аюб, хатевера бугӯ, ки мада на телефонош дар корай, на сумаш дар корай. Суми ҳалолии мара, ки ман 15 000 рубл фирдодам, суми хидма барбигардонам, мада дар кор нест бозӣ мозиш. Бозии хеле мошенникӣ, дурӯғӣ, мақсад мардума фан кардан дар кор несте. Мада сумаш дар кор нест, телефонаш дар кор нест, суми ҳалоли хидма барбигардона, тамом. Ки се телефон гуфте, 300 мада аҳ дар кор нест. Иншаалло, худам кор мекунам, мехарам ин телефонро, суми хидма возврат куна, ака. Суме ки меҳнат кардам, ҳалол меҳнат кардам, ба дасту по гуфти гапо, анаму сума возврат кунам. Ма гузаштам ай баҳри сумаш, ай баҳри телефонаш. Хеле миллион миллион тоҷика фаҳм кеса, чӣ дар корай? Ба ҳаромхӯрӣ чора мегирем, бугӯ. Сари бугӯ, мардум сумоша гирифтеса, мардум аҷа дастошон овла карда кора, куншон бридагия кора. Абача дунёра бедарвоза диданиё.